истиқлолият ва соҳибихтиёрии давлат ки баъд аз садсолаҳои зиёди ҷонбозиҳо ва заҳматҳои басе сангину азму талошҳои пайвастаи мардуми озодихоҳи мо ба даст омад, неъмати бебаҳо ва ниҳоят пурарзишест, ки халқи тоҷикро соҳиби комилҳуқуқи сарнавишти хеш намуд ва ҷомеаи мо ҳамчун давлати демократӣ ба раванди умумии таърихии аҳли башар ворид гардид. маҳз истиқлоли давлатӣ буд ки дар даврони 33 сол миллати тамаддунофари мо ба дастовардҳои назарраси созандагӣ ноил гардиданд. ноҳияи ёвон баҳри татбиқи амалии нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти корҳои ободониву бунёдкорӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди омодагӣ истиқбол намудани ҷашни бузурги умуммиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия нақшачорабиниҳои ободониву созандагӣ дар сатҳи баланди таҳризӣ гардида давоми солҳои охир марҳила ба марҳила амалӣ гардида истодаанд. ҷиҳати истиқболи шоиста аз ҷашнҳои дар пешистода дар ноҳия 561 иншооти мухталифи ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то ин муддат аллакай 247 иншоотҳои таъиноташон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дорад. иншоотҳои ба истифода додашуда самтҳои мухталифро дар бар гирифта, аксари онҳоро бунёди биноҳои баландошона ташкил медиҳанд. бояд зикр намуд, ки бунёди чунин иншоотҳо ба зебогии ноҳия ҳусни дигар зам намуда, барои фароғати кӯдакону наврасон майдончаҳои бозӣ сохта мешавад. сокинон ин ҳама ободкориҳоро самараи истиқлоли комили давлатӣ дониста, бо шукргузорӣ дар фазои сулҳу осоиштаи ватани азиз умр ба сар бурда истодаанд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Ёвон 561 адад иншоотҳои таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз иншоотҳои ба нақша гирифта шуда то ин ҷониб зиёда аз 247 адад иншоотҳо мавриди истифода қарор дода шудааст, ки ин 44% нақшаи умумиро бар бар мегирад. аз иншоотҳои ба истифода дода шуда дар соҳаи истеҳсолоту саноат, дар соҳаи тандурустӣ, маориф, варзиш ва аз марказҳои савдову хизматрасонӣ иборат мебошанд. аз ҷумла дар ҳудуди ҷамъияти шаҳраки Ёвон аз иншоотҳои ба истифода дода шуда 6 ададро ташкил медиҳад, ки бо ҷойҳои хуби корӣ фарҳом оварда шудааст. айни замон дар ҳудуди ҷамъияти шаҳраки Ёвон зиёда аз 12 иншоотҳои баландошона сохонашон бо маром идома дорад, ки баъзеашон дар марҳилаи анҷомёбӣ мебошад. дар назди ҳар як биноҳое ки сохонашон идома дорад, марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошонаи аввал ва таххона, дар саҳни бино бошад, таваққуфгоҳҳо, майдончаи бозии кӯдакон, ҷои нишасти пиронсолон ба нақша гирифта шудааст. бо назардошти ин дар маркази ноҳия барои беҳтару хубтар намудани сатҳи рӯзгори сокинон аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон тадбирҳои судманд андешида шуда, бо ба истифода додани бинову марказҳои маишиву хизматрасонӣ, сохтумони муассисаҳои нави таълимӣ ва симхонаҳои иловагӣ ба таври васеъ ба роҳ монда шуда, корҳо дар ин самт бо маром ҷараён дорад. тавре мушоҳида гардид, имрӯзҳо низ раванди корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои дигари ҷашнӣ бо маром идома дошта, масъулин ва сохтмончиён бо боварӣ иброз менамоянд, ки дар муҳлатҳои муайян гардида корҳоро ба анҷом мерасонанд. имрӯзҳо дар ҳама биноҳои истихоматие ки аз ҷониби масъулини мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон сохта мешавад, баҳри муҳайёсозии шароити сокинон дар ошиёнаҳои аввали биноҳо марказҳои савдову хизматрасонӣ ба истифода дода мешавад. сокинон ҳамаи ин пешрафту ободониро аз фазои осоиштаи ватани азиз, татбиқи сиёсати бобарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пойдориву таҳкими истиқлоли давлатӣ арзёбӣ карда, аҳлона пайи кору фаъолият ва боз ҳам беҳтару ва ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити кору рӯзгори худ талош менамоянд.